ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. шумо қарор доред дар канали Курстиҷи. ҳама як дона лайки бепула бигзорен, бахил нашен. имрӯз бошад 17 ноябр барои шумо тақдим мекунам. 100 евро дар душанбе 1187 сомонӣ. ва агар бихоҳем ки $100 дар бонкҳо чанд боша, ина 1094 сомонӣ. 1000 рубле дар бонкҳои Тоҷикистон 122 сомонӣ. лайкро мезанем то видеои оянда. худоҳофиз. бародарон хоҳарони азизу муҳтарам, аз канали омӯзиши YouTube муроҷиат мекунам ба ҳамаи шумо. касоне ки дар сомонаҳои YouTube канал харидан мехоҳен ё ин ки канали шахсии худатонро дошта бошен, ягон бизнес идея кардан хоҳен, пас марамат ба ака занг мезанем. каналҳои беҳтарина барои шумо албатта тавсия метия ва ҳамчунин 100% оформит карда метия ки канала аз дасти шумо ягон нафар гирифта наметавона. агар ки бухоҳа марамат занг бизанед. канало кам мондагиҳои дӯстони азиз успед кунед. бародаро, ширкати дороигиҳои муроҷиат кардестам. дорои простати дорем, геморрой барои памят, сосуд, бесплодный мужской, женской, яъне ки барои фарзандон шудан, гайморит, барои ҷигар, давлени, барои зирени чашма равшон кардан, набрат вес, дорои кирм барои одами калон майда, мужской сила барои касалиҳои қанд, барои касалиҳои гурда, астраханоз, женское здоровье, кадомеда дар кор бошад, занзанин барои жулудка, кадомеда дар кор бошад, занзанин иншалло ки баъд тамоми шаҳрҳои Русия равон мекунем. маромад номеро дар роҳи экран.